ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз ҳастем мо дар бозори Корвон, якм дарвозаи пажаркар, якм рият. касе ки дар канал обуна нест, марҳамат обуна шава. касе ки обуна шудагӣ, марҳамат комментариё дар фикри ақидашона бинависанд. мо ҳамаи комментариёи шуморо мехонем ва ҳамаи комментариёи шумо иншолло ки вақт ёфта ҷавоб мегим. гарчанде ки вақтмонам кам бошад, дертарам бошад, ҷавоб мегим. имрӯз дар бораи ҳамин рамилаш бамбукҳо, платиҳои новинка камтар шумода маълумот метиҳем ки бениҳоят мувофиқи гапи савдогар качествашон баландтара ай 250 сума то 400 сумара шумода маълумот метиҳем. марҳамат навора тамошо кунед. пеши ҳамин тамошо як лайк мемонем. марҳамат инҷа сар мешава айнаме ламираш бамбуки нави якм сорташ ба дараҷаи олӣ хеле дубойкаҳай ва санг дорад, болош почаҳош ҳам сангдор, 100%. бурукшқатияй марҳамат шумо тамошо кунед. нам нигаҳ кунем пешошон чӣ қадр ё бо ҳар савдогаре ки бор меёра бахча бо дизайношон ҳар хел мекунанд, пешошона ҳар хел мекунанд. расветкош 5 расветка дорам, 5 расветка дора. нархшон 250 сомон. чӣ қадр ки на экран мебинем. ин ҳаме чизе ки шумо дар экран мебинед ё 250 сомон нарх доранд. вақте ки духча аҳамият метиҳен, хайр ҳами тичини як соле ки мо кор кардастем, ай духташ фарқ мекуна, нарх ай духт фарқ мекуна, баъд ай качествои материал фарқ мекуна. материали қиматтараш қимат мешава, арзонаш бо арзонтар мешава. барои чӣ ҷара сёмка кардем ки ҳам размерои балшимерка доранд, то 58 доранд. баъд дуюм духтшон зурай духтшон хеле качествени духтагия. пажарка миён якм дарвоза, якм рият. ҳамин одама шумо ёфта метонед. на касе ки балшимерка пӯшиданияй ё платян, я бисёр одамо абая қатӣ перепутат мекунанд ёра, ё абая нестанд, ё платян. платяи бурукдор 250 сомон нархшон. анаи чизе ки инаи қақа биден ё 400 сумаашай, и 400 сомонай. и 250 сомона нест. бо нагем ки чӣ ба ира дар қатори 250 сомон буд. шумо гап задед. хай мобайнда як тағалтид и 400 сомон, и вообще дига материалай. инаи 250 сомонан, инаи қапидагиш 250 сомон. аммо ламираш бамбукои дига хелтаран ё. ина бо баргиш ҳаста, инае ки ахирондай, и ҳам 400 сомон. ё бо фарқият доранд аз ҳисоби качествои материал. качествои материал уже дигаи ай қиматоша, ай королевскиён ё. марҳамат ё бо дизайнашон бо вообще дига хелтарай. ду тараф, як тарафш сафеда, як тарафш сияҳай, 400 сомон. инаи мобайндагиш 250 сомон. без размерниян. намо номрои телефона мондагием. шумо марҳамат занг бизанед. касе ки мехоҳад мо доставка дорем, бо дар ҳамин дукон постоянӣ боша худаш меёра, абнавид кадан мегира, бора ручной меёран, хушон меёран, тез одам доранд ӯзбекистонда, аям тараф равон мекунанд, чизои нағзша вибр мекунанд, новинка фақат меёран, кам меёран, ки тез меёран. ҳамин ҳафта рафти уже дига хелай, ҳафтаи дига мерай, уже вообще чизошон дига хелай. модара ба қаб карда дига наметонӣ. и бозора уже фаҳмида намешава. ҳамин рӯз ҳастай мебинӣ пага ҳаму модел вообще нест уже дига. бо дафъаи дига бо мерай ки бо дига хел чиз овардай. уже конкуренсия беҳад сахт рафтааст. масъалаи пӯшоки занонада, мардонада нест. як костюм бурук 1 миллион сол шуд рафтест, тамом.
ана инҷода то 54 пушт марҳамат занг бизана. Ина тигрои фасон дорам то размери 52 54. ана ҳамишам ҳамун материалай не ки тигр нест. нархшон 200 сомон. иҷа даруни дуконаш камтарак ториктар. хеле блески либосо намеброя. не ки чизошон беҳад зур фасонтар нисбати дигаҷо. хеле дуконҳо бисёра не ки хай редка мебинӣ ки чизои зур дар ҳар ҷо ҳар хел бо нархи нисбатан арзонтар ҳастанд. инаҳо ангоркои тозаи туркишанд. 280 сомон нархшон. размерашон то 58 ҳаст. инаи расветкошон марҳамат бибинед. расветкошонам беҳад бисёр. размери 58 тамом шуда бо ҳафтаи дига мешавад. размери 56 доранд. 56 шо метавонед ки занг бизанед. ина марҳамат и ангоркоҳо расветкаошон то 20 намуд расветка доранд. 20 намуд расветка доранд. як 5 намуд модел доранд. 5-6 намуд моделшон ҳастай. якта ма шуморо нишон метам ки пешошона бибинед. айдур пешошон наметава. бароям бисёртон жалоб мекунед ки пеши бад гирифтен. хай пеш нагирӣ намеша. барои ё хеле як хела рӯ ба рӯ тал кардагиан хеле намебинӣ. пешона намебинӣ. савдогарам худ ман нишон натам гуфта ай камера мегреза. барои ҳамуш кадомед ки чӣ мекунен мегӯед ки чӣ бай пеш гирифтӣ. савдогар хча мегрезона нишон намета. ина айдур мегирӣ ӯ маълум намешава. ина ё 250 сомон. ина ҳамия дода бошен ҳамия 300 сомонанд дар дига ҷо. ина марҳамат бибинед ки ина марҳамат киртора бибинед. кирто ина боло да ҳастай ку дута расветка. ина борои Ташкент. тозаи борои Ташкентан. инами айдур гуфтен. ина айдур тамошо кунед. ина ёша бо ман ай пештар гирифтам. пешошна бибинед. ина нархшон 280 сомонӣ. ина нархшон 280 сомон. марҳамат касе ки дар канал обуна нест марҳамат обуна шава. инаи барашкое ки новинкае ки имрӯз бо мо ёфтем ҷошона. ё дар бозори ҳафтуман 4 рият. марҳамат бинед ки расветкаош як 10 намуд расветка дора. 10 намуд расветкаш ҳастай. ина нархоша шумо да гуфтем то 58 размера шумо метавонед ки ҳамин барашкоро дарёфт кунед. нархшон 180 сомонӣ. 180 сомон барашкои тозаш. ина марҳамат барашка. одамое ки ич света нағз мебинанд марҳамат занг бизанед. мо доставка дорем. россия, ӯзбекистон, қирғизистони ба мо дӯсту бародар бигем ки ҷанга бас кунанд. зинда бошен то видеоҳои оянда. худо ҳофиз.